салом алайкум бародарон, салом алайкум тамошобинон. Бародарон чӣ хеле дестен хонаро киришаро задестен. Дар комментариҳо менависанд ки дурунои хонаро як бор нишон де. Хай дар тоистон барф зад, кор ҳозир нарафтестай. Ма дурунои хонаро ва проектша гап мезанам, размерош қатӣ. Бо диққат тамошо кунед видеоро. Чӣ хел дестен хона 14-18 ғишти пухтақатӣ 33 рад шиндагиян 255 шидагия баландиш. Ҳозир киришаро задестиян. Озма размеро ва дуруноша нишон метам. Хона 14-18 4 ҳуҷрага бания дора, кухни дора дурнушта. Ана хонае ки дидестен. Хона 4-2-80 4-2-80. На инҷа калидор мешавад. Ай калидор медрои тарафи дасти рост инҷа кухни мешавад. Кухни 2-5 2-5 ростакида як хонаи 3-4. Ана хона 3-4. Инҷа друн ба друн мешавад. Друнги хонаш 4-4. Хонаи детский 4-4 спални мешавади. Ана и параи ами хонада бания шидагия 2-2 размерош майдаки 2-2 шидагия. Ана бари ами хонавода якта меҳмонхона шидагия. Аз як бор нишон метам. Кирпича як рада чиндагиам бародарон ба қуввати хушрӯай. Мардум мега хунук мешава, ягон чи намешава. Ана бари амида нията 2 этажай, аммом як радай. Гарма ки хушрӯай, ягон камбудӣ надора. Ана инҷа якта меҳмонхона шидагиай 3-7-20 шидагиай. Ранҷаи бародаро проекти ҳами хона насиб боша кор равад бо ҳамаша ай 0 то охироша ҳама размероша расходоша ҳамаша шумо да гап мезанем. Ана боло да дастакои болои дастако тахтҳое ки задагиянд тахтҳои бистак 40 буровардагиай дастакора берун тахтаи бистак задагиай 20 бистак 6 метра 16 дона рафтагиай герди амида. Берни хонара облицовка чиндагиян дурунша 4 чиндагиян. Як донаи облицовкаро 50 дирам ва чорниша 30-35 дирам устуҳо мечинанд. Намияи бародаро дурунои хона проектуш насиб боша бо чӣ расходе даҳам мешавад, чӣ стройкаи даҳами хона мешавад, ҳамаша сёмкака ба шумо гап мезанем. боқӣ дар панои аллоҳ бошем, видеои моро дастгирӣ кунед ва видеои нава жидат кунед. То видеои оянда хайр.